Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Ҳама каса хуш омадем ба канали ман. Барои лайку подписатсия, барои суханои хубӣ ки менависен, ҳаматонда раҳмат. Баъд ҳаррӯза подписчикои навӣ ки дар канали ман меҳмон шудестен, ҳама каса хуш омаден. Хушҳолам ки канали ман интихоб кардаген, дар омада тамошо мекунен. Духтаракои хушрӯ, навора ки тамошо карден, лайк монен, комментария нависен. Касе ки бе подписка тамошо мекунад, подписатсия карда тамошо кунен. Аз ҳаматон миннатдор мешам. ҳамин аввали наворда гап занам ки бисёриҳо фаромӯш мекунанд. иҷода пахлава тайёр кардастам. Барои маҳсулотҳои даруни шумода 4 дуна тухм дар курай, 300 грамм сливочное масло, 500 грамм орд, 300 грамм сметана, разрыхлитель 10 грамм, баъд чормағз дар курай. Инам хел микс карда 500 грамм орда рехта, 300 грамм сливочное масло инам хел ай тёрка мегзаронем. Баъд ордкати алараш мекунем. Чорта тухма зардию сафедиша ҷудо карда, сафедиша да начинкаи пахлава меандозему, зардиёша да хамируш. 300 грамм сметана, 10 грамм разрыхлителя андохта, хамира алараш мекунем. Хамира баъди шӯрида шудан 3 тақсим карда куллача мекунем. Як тараф мемонем, ягон 10-15 минутак меистода мегирад, баъд тунук мекунем. Апаҷонои хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, иҷода интернет-магазини якта бонуи тоҷика барои шумо тавсия додастам. Магазиншон да платьёҳои мусулманскӣ доранд, шарфу румулҳои фасон мефурӯшанд. Дар инстаграмам сайт доранд, дар ватсапам группа доранд. Ссилкаи ҳар дуи сайтҳошона дар комментария закрепить карда мемонам, дар описанияи каналам мемонам. Каседа ки маъқул боша, марҳамат дароен, борошона тамошо кунен, харидорӣ кунен ягон чизои маъқулитона. Доставка ҳамаи шаҳру давлатода доранд. Дар кадом шаҳре ки набошен, дар кадом давлате ки набошен, ба дили пур метонен ки заказ кунен. Доставка мекунанд, мегирен. Ана иҷода боша начинкаи даруни пахлавае тайёр кардастам. 500 грамм чормағза гирифта, инам хел корткати майда кардам. Ба 4 та тухма зардию сафедиша ҷудо кардаги будам. Зардиёша да хамири пахлава андохтам. Сафедиёша инами озии начинкашда истифода мебарем. Инам хел чормағза баъди майда карда шудан 200 грамм шакара болошуда мерезем. Ба 4 та сафедии тухм зиёдӣ кардаги буд, ваям болошуда меандозем. хушрӯ карда алараш мекунем. Ба иҷа барои болои пахлава якта зардии тухм дар кор буд. Зардиша гирифтум, бо сафедишам ҳамин начинкашда андохтам. Хамира лести духовкада монда ба намин тарз ҳавор мекунем. Начинкаи тайёр кардагия 2 тақсим мекунем. Дар хамири тунук кардагӣ болошуда монда хушрӯ карда ҳавор мекунем. Хонада пергаментная бумага тамом шудагӣ буд. Барои ҳамин хамира рӯи столда тунук кардастам. А так дар болои коғаз монда тунук кунен, осонтарак мешавад.
Инам хел хамирои пахлаваи ҳамаша тунук кардум, начинкаи рехта булои ҳам мондум. Анаку якта зарди тухма булошда мемонему ҳавор мекунем. Корткати якчанд тақсим карда булошда чормағз мемонем. Дар духовка 160 градусда мемонем, 40 минута тайёр мешавад. Инам хел пахлава тайёр шуд. Ай духовка гирифта ҳам хел ҷӯшоҷӯш болошда сиропа мерезем. Сиропа тарзи тайёр карданша нишон надодум. 3 стакан шакар да 1 стакан об андохтагиум, 1 та ломтики лимон. Ҳами хел ягон 20 минут меҷӯша тайёр мешавад. Баъди сиропа рехтан мемонем ягон 1 соат 2 соат меиста. Сиропаи ҳамаша худашда кашида ки гирифт, баъд тайёр меша. Пахлаваи бамаззаи хушромадагӣ буд. Умедворам ки шумодаям мотиватсия мешавад барои кӯдакакотон тайёр мекунед. Интернет-магазини Валбрис семена чия гирифта суратча дар телеграм мондагӣ будам. И барои харобшавии организма тоза мекунад. Баъд бисёри духтаро савол доданд ки чӣ хеле хӯрдан мумкина, тарзи истифодабариша нишон тиед. Дар 1 стакан об 1 қошуқчаи семена чия андохта алараш мекунем. Ҳам хел мемонем ягон 5 минутак меиста, баъд мехӯремша. Саҳар пеш ай хӯрок, шавда пеш ай хоб мехӯрем. Дар як рӯз 2 маротиба. Организма тоза мекунад, беҳад фоидаҳои зиёд дорад. Интернетда занед бинед, фоидаоша мефаҳмед.
Иҷада завтрак тайёр кардам. Ҳама монда ба нами тарз. Якча видео кардам тамом. Анаи хӯроки сабукаки ба маззая барои обед тайёр кардам. Гречка ҷӯшондагиём, пюре тайёр кардам, куриная грудка, помидору бодиринг реза кардагиём пеш шуда. Ҳама монда ба нами тарз тайёр кардам. Ана иҷада боша бо дигар рӯзаем барои кӯдако питса заказ кардам обедида. Инами сета питсая скидка кати 1000 рубл гирифтам. Ҳозирам як хонада тайёр кунӣ. Ай идар аз худаш бисёр мешава. Сырная питса гирифтагиём. Салата кати напитка бонусомда 2 сум гирифтам. Ай приложенияи лента домашняя доставка када продукта заказ кардам. Яду продуктои дар Корея. Кетчуп гирифтам, макарони барилла, орди макфа, бачи шедрая лета дута гирифтам. Шедрая лета кати пухтупазой ба маза мешава. Хлеб гирифтам, пиёз, гугирт, мо бисёр газ истифода мекунем. Пакетик гирифтам, краскаи палет маҳқулайма. Баъд салфетки гирифтам дута. Ана иҷада боша бо дигар рӯзае барои обеди самбусаи мурғӣ тайёр кардагӣ будам. Тарзи тайёр карданша мини влог када ҳами ютубда мондагиём. Каседе ки дар кор боша марҳамат дароян тамошо кунед. Чанд рӯза пухтупазоя камкамаки видео када инам хел монтаж мекунам, якта влог тайёр мекунам. Ай Тоҷикистон кадом шиноси шаварам омада, инам хел кулча фатир нон овардаемона, нонои тоҷикӣ ҳам қабӯи бамазза, кулчаҳоям беҳад бамазза буд. Бӯи ватан. Ана иҷада боша шаварам кати МФЦ омадагем, яду корои документи буд. Соати 11:30 омадем, то соати 2:30 истудем, очуратамон расида, коромон буд нашуд. Хайба бромадем. Айҷа бромадем ки обед шуд. Ба ҳами пеши МФЦда якта ресторани якитория ҳастай. Японский ресторан. Даромадем хайҷада обед кардему. Баъд бромадем рафтем хона. Да ҳамиҷа навора ба охир мерасонам. Хайр дӯстони азизи ма. Аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мову шумо боша то навори оянда. Лайк, подписаться, комментария фаромӯш накунед.